Telefon şabi. Dar padaratona var. Vay vay vay. Mali burada. Mali! Ay mali bazadesta. Ay buradan da çıkar. Ay dar padartonalar. İçi bu. Barçana girsen burada. Vay be çoran kızı de. Конечно, мешно сим. Ben de öyle. Ay o bolu kapta buluyor. бинандаи азиз, дар рӯзи равшан дар вақту соати корӣ дар назди донишкадаи давлати санъати тасвирӣ ва дизайни Тоҷикистон як ҳодисаи аҷиб рух дод. Ду мошини тамғаи Мерседес спринтери мусофиркаш бе рақами қайди давлатӣ аз сари роҳ аз дохили донишкада донишҷӯеро ба берун кашиданд ва мардум мегӯянд ки ин аблаг яъне хизмати маҷбурӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ аст. ва дар ин баробар дар пасманзари мо гурӯҳи донишҷӯён ва омӯзгороро мебинем ва ҳамзамон чанде аз шаҳрвандон шоҳиди воқеа буданд, мехостанд навор бигиранд, ба онҳо дастобагирабон шуданд ва телефони онҳоро ҳам ҳамроҳ гирифта бурданд. биёед бо онҳо суҳбат мекунем. апаҷон салом алайкум. Ассалому алайкум. шумо шоҳиди чӣ воқеа шудем? омадем амин раҳ да гузашта сабдем маҷбурӣ вай писарро ба мошини худ бор карда бурдан 5-6 то мардаки калон. баъд вақти инҷа ҳама талпа шуд, наворгирӣ шуд, омаде сабдем, мо гуфтем ки ин писарро чӣ маҷбурӣ мебарен. як модараш буд, кадоме буда инҷа гуфт ки бачаи ман хел накунен, гуфта аз ман илтимос кард ки ба навор гирам. ба вақти наворгирӣ телефонамро аз дастам дуздида бурда. ҳамун бачаҳое ки ин бачаро бор мекарданд дар бачаҳое ки ҳамун мардакое ки худшонро муаррифӣ накарданд ки ки ҳастанд? тамғаи спринтер буд, мошинашон номер надошт. номер надошт. ва рақами телефонтон аз ҷавоб метиҳад ё не? занг задестам ҷавоб наметиҳанд. ҳозир мо аку чӣ хел телефон монадасваё мегирем намедонем. шумо ба қабулгоҳи вазири корои дохилӣ занг задед 221? ҳозир занг мезанем, мефаҳмонем шуна чӣ гап шуд, чӣ гап нашуд. ба шумо муаррифӣ накарданд ки ягон амалиёт аст, халал нарасонен, чизе ҳеҷ? он чи не маҷбурӣ писарро ба мошини худ дохил кардан бурдан. вақте ки телефони шуморо мегирифтанд ягон ҳуҷҷат, ягон суроға доданд? не ягон чӣ надоданд. ҳамхе бурдан маҷбурӣ писарро бор кардан бурдан ва писар ҳарчанд доду фиғон мекард аз даруни донишгоҳи худ бурдан, шуна аз даруни дарси худ маҷбурӣ кашола карда бурдан. номероша сёмка кунен ака номер номероша гире номероша ди ҳало айди я донишгоҳ. салом алайкум алимҷон. ва алайкум салом. мебахшед худтонро муаррифӣ мекардем, хоҳиш мекунам. абдусамаду хусрав. дар донишкадаи санъати тасвирӣ ва дизайн ба ҳайси кӣ дарс метиҳед? ман ба ҳайси мудири бахши таҷрибаомӯзӣ ва кор бо мутахассисони ҷавони донишкада кор мекунам. ин ҷавоне ки аз дами дари донишкада гирифтан бурдан кӣ буд? ин аллакай маротибаи дуюм аст ки дар донишкада чунин ҳодиса рух медиҳад. садои баланди донишҷӯҳо баромад, мо ҳам аз пушташон назди дар баромадем ки донишҷӯмона автомашинаи газели бе рақами қайд давлатида бор кардан бурдан. шахсони номаълум, либосҳои мулкӣ доштанд ё низомӣ? либосҳои кӯчагӣ буданд бигем. худшонро муаррифӣ карданд? мо фақат дидем ки донишҷӯро гирифтан дар нақлиёти берақами қайди давлатӣ бор кардану рафтанд. гуфтанд ки ба куҷо мебарам донишҷӯ? не, мо фақат дидем ки ҳамин донишҷӯро гирифтан рафтанд. ягон ҳуҷҷат нишон доданд ки ин ягон амалиёт аст ё чиз? мо вақте ки баромадем садои донишҷӯро фаҳмидем, аллакай дар газел свор кардагӣ мебурданд. гуфтанд ки аз куҷо метавонем донишҷӯтонро пайдо кунем баъдан? не ягон чӣ нагуфтанд. ба фикрам ки ино аз комиссарияти ҳарбӣ ноҳия буданд. кадом ноҳия? аку инаш номаълум. гуфтам ки ино либоси низомӣ надоштанд. либоси бори якумаш кай шуда буд ин воқеа? як ду рӯз пешам як донишҷӯро михел гирифта курсидора бурда буданд. баъд аз гирифтани маълумотнома ки дар ҳақиқатан донишҷӯи донишкада аст, ҷавоб додан, омадан айни ҳол дарс хонда истоданд. пас аҷиб ки ин донишҷӯ худашро муаррифӣ кардагист ки ман донишҷӯам бахши 4 мехонам. фақат гуфтам ки мо дидем ки донишҷӯро аз вақти даромадгоҳи назди донишкада гирифтанд.
حالی همچون کارمند مسئول این دانشکده مراجعت شما به کسی چیزی هست که این بعد با دانشجویان شما چنین مناسبت نکنن در مرکز شهر؟ اکو این از هر دو طرف با فکر میشه. دانشجو هم در این شب و روز باید که حجت دانشجو یعنی بلیت دانشجویی باید در دست هر یک دانشجو باشد. در همین حالت ها خودشان معرفی کنن که ما دانشجو هستیم تا که دنبالگیری چی ابلا وقتی روبرو نشوند. سلامت باشید معلم معرفی کنن لباس دانشجویی را باید ببر کنن که از کوچگر اینا هم فرق کنن دونن. ولی این دانشجوی شما را من دیدم که شما کاستوم داشت خطا نکنم. ما فقط دیدم که دانشجو در داخل گازل اونا است. لباسش هم ندیدم چگونه لباس داشت دانشجو. سلامت باشید معلم جان. نشان میدونم که دانشجوی ما بود. بعد از صدای بلند دیگر دانشجوها که ابله است گفتم ما هم برآمدیم که الکی دانشجو را بار کردن اتوبوس را رفته ایستادن. خب بیننده عزیزانی برای ما معلوم شد که دانشجویی که از نزد دانشکده دولت صنعت تصویری و دیزاین گرفته با ماشین مرسدس اسپرینتر رقمش نامعلوم بار کرده بودن صالح مهربان است. دانشجوی بخش دوم است میگن معلم های دانشکده. امیدوارم که چنین مناسبت در مرکز شهر دوشنبه که یکی از شهرهای امن‌ترین در روی عالم شناخته شده است دیگر چنین مناسبت با شهروندان در روز روشن نمیکنند. اگر محترم برادرایی که در حفظ حقوق و مقامات قدرتی و نظامی کار میکنید اگر یگان عملیات هست اینجا خواهش میکنم اول رسما آگاه کنید شهروندان را با حجت با اجازت نامه، نه اینکه از سر راه بار کرده به هر ماشین نامعلوم بریم و این ناباوری را نسبت برادرای نظامی پوش برادرایی که در مقامات تفتیشاتی انتظامی کار میکنند زیادتر میکند. زنده باد صلح، ثبات، آرامش در روی دنیا و در تاجیکستان. پدرود تا درودهای دیگر.